Ассалому алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Ялои якм сорти дубайский паплино ҳастанд ё хамелёни тозаанд. барои ҳамо кадоме ки мехоҳад нархаш 90 сомон нема такрор кардам. марҳамат тамошоро сар кунед, лекин кадоме ки мисол касали дил дора, касале ки мисол фишорбаландӣ дора тамошо накунад, чиба ки мумкин ҳиши баъзе одам бирава, чиба ки ё беҳад фасонанд. барои ҳамо эҳтиёт кунед, кадоме ки касал нестед марҳамат тамошо кунед. материалҳои навинкаи ба дараҷаи оли фасон. барои ҳам таъкид мекунем ки одамои касал тамошо накунед, мумкина ҳуши одам рафтанаш. марҳамат бибинед, дубайский тоза якм сорт. чхеле ки ман таъкид мекунам, ман дим сорт ягон бахт савдо накардам. ҳамин жела ним неста дим сорт савдо канда. ина марҳамат иёш космический меган. ина чизое ки шумо роз дидестен, сангошон хамелёни якм сортай. хамелёни якм сорт. ана марҳамат ман пеш бо нига чӣ мекунам, шумо бибинед. вақте ки пеш дидем бо дига хелай. ина марҳамат бибинед. кадом ида маъқулай, мо тамоми ҷо даставка дорем. шумо фақат гулоро аҳамият диҳед ки чӣ хел гулои навинкаи фасон омагия. марҳамат сияҳшам ҳастай, сафедшам ҳастай. ина гули лолача ҳастай. баъд рангора бинед, чӣ хеле ки хитон дидесен дар экран. рангора бинед чӣ хел рангои зур ҳастанд. шумо метавонед ки фақат скриншот кунед, партоед. дига ягон кор намекунед. ина анаи паплени хиштоман меган ира. ина марҳамат. анаиша бинед чӣ хел фасон. ман таъкиди ман барои ҳамияе ки шумо бибинед, хулосатона бубуред. сирхакша нигаҳ кунед. просто иҷака ҳозир мумкин бо запста хушрӯ наместа боша, ай пеш ё ба дараҷаи оли яркиянд. ярки фасони зури зур. нами шумо фақат чикор мекунед, як скриншот мекунед, мепартоед. мо тамоми ҷо даставка дорем. марҳамат бибинед. чизе ки хитон мебинед, анаеш индиски меган. индискио беҳад фасоне, се ранг дора. кабути баландшам ҳастай. марҳамат бинед. ахай ин чизе ки шумо да ман нишон додистам, беҳад фасонам, беҳад хеле айҳад зиёд меган ку ҳанам хела. инаиш инаи зарди ки пеш тамом шида буд, ина ҳози бо омадагия. марҳамат бибинед. барои ҳамо кадом ида ки маъқулай, фақат шумо чикор мекунед, як скриншот мекунед, мепартоед, тамом. як скриншот мекунед, мепартоед, баъд ҷотона гап мезанед. мо тамоми ҷо, тамоми шаҳрҳои Россия, тамоми ноҳияҳои Тоҷикистон даставка дорем. ина метавонед ки шумо ина гули лолачаи фасон, гули лолача не, ина хел дига хела, ина индискиош ҳастай. марҳамат бибинед ҷадан. ҳозир ман шумо да бо камтарак шурӯъ кардан нишон метам. ина марҳамат. анаи гулшам аҷоибот гули хадавояй. ҳамин чизе ки шумо ҳозир дидестен, ё гарантия доранд. дубайский тоза якм сорт. ина барои духтаракҳо, ина барои любой кас мешавад. ана барои ҳоҷи холаҳом, ана барои ҳоҷи холаҳом амихела ё аҷоибот фасонанд. ина марҳамат бибинед. чӣ хеле ки шумо дар экран дидестен, ҳамаям ё гарантия доранд. сангои хамелён қатӣ гарантини, агар ё ки талон дода намешавад ёда, не ки гарантини чӣ доранд, сертификат качества. ина марҳамат бибинед. чизои маъқултона. бисёрша ман акр номоша намедонам, номи хиштоманша медонам, индискира медонам, баъд компютер ниша. хайёра метавонад ки ҳар кас ҳар хел ном бимона. айри гулшон ном мемонад. ина марҳамат бибинед. чизе ки ӯзи шумо да нишон додестем, гарантия дорам. баъд сангошам гарантия дорам. санго ё тоза хамелёнай, тоза
به وایما خمیلونی تازه هم برای اون فقط شما اهمیت بده چیزای معقول تونه فقط چیکار میکنین ویبر میکنین اسکرین شات هم یا سنگی ونتیلاتور هم داره بعد سنگی دیلچه هم هسته همه نمودی سنگو در این ویدیو شما میبینین این خیلی که شما دیدین یو همش گارانتی داره نیش شم بگلی عجیب بود اینش گلی کامپیوتره مطلب ببینید شما خاطرسان میکنم نرخی یا 90 سومون های 90 سومون دانه 100 سومون کدام ایده در کره میتونه گلای نوینکه 90 سومون ما دستافکه داریم تمام جو باقی سربلند و آباد باشین ویدیوهای آینده ما را هم تماشا کنین خدا حافظ